салом дӯстон, истиқлол маротибаи панҷум дар Лигаи Чемпионҳои Осиё мағлуб гардид ва инро аз аввал интизор шудан мумкин буд. Дар ҳайат бозингарони бекора бисёр ҷамъ оварда шуданд ки ин яке аз сабабҳои асосии нокомии даста мебошад. Дар оянда акнун барои маоши футболбозон дастаи Истиқлол сахтӣ намекунад ва шарафи футболи Тоҷикистонро арзанда ҳимоя хоҳад кард. Ин баромади онҳо ҷуз шармандагӣ чизи дигаре нест. Мо бошем ба хабарҳои дигар оғоз мекунем. Ба канал подписатсия карда моро ҳамроҳӣ намоед. Сар мекунем. Дӯстон, имрӯз як қатор рақобатҳои ҷолибу диданӣ моро интизор аст ва муҳимтаринашон албатта дар Англия мегузарад. Барои боз ҳам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Реал Мадрид дар ҳайати дастаи Манчестер Сити якбора ҳам набошад, аммо ба сатҳи баландтарин баромада тавонист. Дар мавсими ҷорӣ футболбози алҷазоирӣ бешакку шубҳа футболбози ҳайати асосии шаҳриё мебошад. Ӯ дар канори рости хатти ҳамла беҳтарин бозиро таъмин карда метавонад. Аз ҳама аҷоибаш ҳамин ки Марез тӯбро дар назди пойҳояш аз ҳад зиёд нигоҳ доштанро дӯст медорад, вале новобаста ба ин Пеп Гвардиола ӯро ҳамеша дар ҳайат ҷо медиҳад. Аслан Гвардиола чунин бозингаронро чашми дида надорад, вале Марез бо натиҷаҳои хубаш дар назди Пеп истисно шуд. Оҳиста-оҳиста шаҳрномаи Марез бо дастаи кишвари Англия ба анҷом мерасад. муҳлати қарордоди кунунии футболбози 31 соат то тобистони соли 2023 мебошад. Дар мавзӯи тамдиди шаҳрномаи Марез мушкилиҳо ҷо доранд. То ҳол ҷонибҳо шаҳрномаи навро имзо накарданд. Ин ҳолат ба он овардааст ки дастаҳои дигари аврупоӣ таваҷҷӯҳи худро ба бозингари 31 сола бештар кунанд. Агар Сити ва Марез сари вақт ба хулосаи зарурӣ наоянд, клубҳои Пари Сен-Жермен ва Реал Мадрид аллакай барои харидориаш пулро ҷамъ карданд. айни ҳол дар расонаҳо исми ҳамин ду даста ном бурда мешавад. ПСЖ дар симои Марез ҷойгузини Анхел Ди Марияро мебинад. Бо эҳтимоли зиёд тобистони дар пеш буда футболбози аргентинӣ аз Париж меравад. роҳбарати даста аллакай дар ҷустуҷӯи нафаре қарор дорад ки бояд Ди Марияро арзанда иваз кунад. яке аз вариантҳои асосӣ маҳз Марез гуфта мешавад. Реал Мадрид бошад аллакай бори чандум бо номи Марез рабт дода мешавад, аммо суоле ба миён меояд ки ба мадридиё ӯ чӣ лозим аст? Ин ҳам дар Реал бозингарони аз 30 сола боло хеле зиёданд. Ин як тарафи масъала. Аз ҷиҳати дигар Родриго, Асенсио ва Васкес бе мушкилӣ ин мавқеъро гирифта метавонанд. шояд гап сари он равад ки Реал бояд иқтидори худро хеле зиёд намояд ва дар чанд фронт ҳамеша дар сатҳи хуб баромад кунад ва мубориза барад. бо сабаби он ки муҳлати шаҳрномаи Марез бо Сити аллакай тобистони соли оянда ба анҷом мерасад, нархашам арзон гуфта мешавад. тибқи маълумотҳо агар Манчестер Сити ба Марез шаҳрномаи нав надиҳад, бо арзиши 30-40 миллион евро ӯро метавон ба бозор баровард. дар мавсими ҷорӣ Марез дар ҳамаи мусобиқаҳо 23 гол задааст. сармураббии нави Манчестер Юнайтед Эрик Тен Хаг дар талоши он мешавад ки бозингарони бо маҳорат ва хости дилашро ба Англия орад. ӯ тобистони соли ҷорӣ дар пайи ҷамъ кардани нафарони асосӣ барои даста хоҳад шуд. аз тарафи роҳбарияти Манчестер Юнайтед аллакай маблағ барои пеш бурдани даста ба ӯ ҷудо гардидааст. яке аз футболбозоне ки Тен Хаг хостгори ӯст, ин ҳимоятгари дастаи Барселона Френки де Йонг мебошад. қаблан Тен Хаг бо ӯ дар Аякс кору фаъолият карда буд. Барселона намехоҳад бозингари хатти нимҳимояро фурӯшад. ҳамаи чиз аз он дарак ки худи Де Йонг ҳам дар сафи нилӯнориҳо мондан мехоҳад. ӯ аз фаъолияташ дар сафи каталониҳо розӣ аст ва ҳаёт дар Барселона писанди ӯ мебошад. даста ва футболбоз ба ҳамдигар боварӣ доранд, аммо новобаста аз ин ҳама чиз метавонад тағйир ёбад. дар Каталония дар мекунанд ки аз тарафи МЮ акнун як хатари ҷиддӣ онҳоро таҳдид хоҳад кард. тавре гуфта мешавад, агар МЮ пули калон ба Барса пешниҳод кунад, даста метавонад ба варианти фурӯши нимҳимоятгари нидерландӣ мутаваҷҷеҳ шавад. Барселона ин маблағро барои ба назму тартиб даровардани буҷааш истифода хоҳад кард. Каталония баъд аз чунин хабарҳо ба ҷустуҷӯи нимҳимоятгари нав баромаданӣ ҳастанд. яке аз вариантҳо нимҳимоятгари Валенсия Карлос Солер гуфта мешавад ки қарордодаш бо Валенсия тобистони соли оянда ба анҷом мерасад. Де Йонг дар мавсими ҷорӣ дар 42 бозӣ 4 гол зада, 5 ирсоли голбахшро ба номаш муҳр задааст.
ояндаи Килиан Мбаппе дар рӯзои наздиктарин маълум хоҳад шуд. То ҳол ба пуррагӣ наметавон гуфт ки амалгари фаронсавӣ карьерашро дар кадом даста идома медиҳад. Барои ӯ ду интихоб дида мешавад: яке мондан дар ПСЖ ва дигаре рафтан ба Реал Мадрид. Айни ҳол аҳлу оилаи амалгари 23 сола дар пойтахти кишвари Қатар шаҳри Дака қарор доранд. Сафари наздикону пайвандони Мбаппе ба пойтахти Қатар пеш дар нақша буд. онҳо бо ПСЖ атрофи ояндаи Мбаппе гуфтушунидҳо анҷом медиҳанд. Тибқи маълумотҳо аз рӯзи душанбе то ин ҷониб дар Дака ҳамчунин президенти дастаи шаҳри Париж Насир Ал-Хелайфи ҳам қарор дорад. Дастаи ПСЖ бе ояндаи Мбаппе ва қарори ниҳоии ӯ умеди калон дорад. Парижиё бовар доранд ки Мбаппе дастаи онҳоро интихоб хоҳад кард. Наздикони Мбаппе на танҳо бо намояндаҳои ПСЖ, ҳамчунин бо намояндагони Реал Мадрид ҳам гуфтушунид анҷом медиҳад. Дар дастони аҳлу оилаи Мбаппе ду проект хоҳанд буд. Яке лоиҳаи ПСЖ ва дигаре проекти будани Мбаппе дар Реал Мадрид. Баъд аз он ки пайвандони амалгари фаронсавӣ ҳамаи нуқтаҳои ҳуҷҷатҳои пешниҳодшударо таҳлилу баррасӣ мекунанд, Мбаппе ба қарори ниҳоӣ хоҳад омад. Дар майдонҳои сабзи аврупоӣ дар доираи мусобиқаҳои гуногун бозиҳои зиёди ҷолиб баргузор шуданд. Бозиҳои имшаба моро ҳушдор доданд ки мавсим ба хотимаи худ хеле наздик аст. Олмон ва Фаронса қаҳрамонҳои худро аллакай шинохтанд. Дар бораи ҳамаи чиз ба тартиб суҳбат мекунем. Оғоз мекунем аз Англия. Арсенал ва Манчестер Юнайтед барои топ-4 ба майдони набард ворид шуданд. Шогирдони Артета бозии беҳтарин нишон дода бо ҳисоби 3-1 дастболо шуданд. Ягон нафаре ки аз МЮ барои топ-4 мубориза мебурд, ин Роналдо буд. Манчестер Сити зинаи якумро нигоҳ дошт. онҳо ба дарвозаи Уотфорд 5 гол равон карданд ки 4тояш ба номи як нафар Габи Жезус рабт дорад. Тоттенхем дар сафар бо Брайтон бозиро мусовӣ ва бегол анҷом дод ки ин бо дар назардошти ғалабаи Арсенал кори лондониҳоро барои гирифтани рохати Лигаи Чемпионҳо мушкилтар мегардонад. Дар Олмон чемпион маълум шуд. Инчунин ҳарвақта дастаи Бавария шуд. Рақобат бар зидди Боруссия Дормунд бо натиҷаи 3-1 поён ёфт. Акнун Бавария расман қаҳрамони мавсими 2021-22 Бундеслига шуд. Левандовский аз мавсими 2012-13 то ин ҷониб танҳо як маротиба чемпион нашуда буду халос. Он вақт ҳамлагари полшагӣ дар ҳайати Боруссия Дормунд бозӣ мекард. Мюллер 10 сол паёпай чемпион мешавад. қаҳрамони дигар дар мамлакати Фаронса буд. Дар он ҷо ПСЖ бо Ланс бозӣ кард. Барои парижиё лозим буд ки дар ин рақобат мағлуб нашаванду халос. Месси ҷавониро ба хотир оварда голи зеботаринро ба сама расон. Ланс дар охири бозӣ ҳисобро баробар кард. Лео ҷоизаи 36-уми худро дар футболи бошгоҳӣ ба даст овард. Ин якумин трофеи ӯ берун аз Барса буд. Дар Испания ҳам қаҳрамонӣ буд, аммо на дар Ла Лига, балки дар ҷоми ин кишвар. Бетис ва Валенсия дар финал бозӣ карда рақобаташон то силсила зарбаҳои пеналти пас аз бозӣ рафт. Дар онҳо шогирдони Пелегрини муваффақ шуданд ва аввалин ҷоизаро ба хазинаи Бетис дар зарфи 17 соли охир оварданд. Бозии ҷолиб дар Италия ҳам буд. Ин рақобати Интер ва Рома ба ҳисоб мерафт. Алорағми ҳамаи пешгӯиҳо бозӣ сергол сурат гирифт. Миланиҳо дар ин рақобат бо натиҷаи 3-1 дастболо шуда поигаи қаҳрамониро идома медиҳанд. Ба ҳамин тамом дӯстон, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.